дар шаҳри Конибодон баҳри баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд як қатори иншоотҳо бо хизматрасониҳои гуногуни иҷтимоӣ мавриди истифода қарор гирифтанд, ки шумораи иншоотҳои ба истифода дода аз нақшаи пешбинишуда бештар иҷро гардида, нафарони зиёд дар ин иншоотҳои хизматрасонӣ бо ҷойҳои кори доимӣ таъмин гардиданд. дар соли 2021 дар шаҳри Конибодон 506 иншоот ба нақша гирифта шуда буд, ки аз он 556 иншоот барзиёдтар аз нақша ба истифода дода шуд. Инҳо аз толори варзишӣ, майдончаи варзишӣ, муассисаи томактабӣ, муассисаи таҳсилоти миёна, инчунин корхонаҳои саноатӣ, марказҳои савдо, хизматрасонӣ ва хонаҳои баландошонӣ мебошанд. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон мақомоти маҳаллии шаҳри Конибодон тасмим гирифтааст то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар солҳои рушди саноат бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва соҳибкорони маҳаллӣ якчанд корхонаву иншоотҳои нав бунёд намоянд. ҳамчунин дар ҷамоату шаҳракҳои шаҳри Конибодон сохтмони мунфаршкунии роҳҳо ба нақша гирифта шудааст, ки ҳоло сохтмонаш оғоз ёфта истодааст. Дар соли 2022 ба истифода додани 11 адад корхонаи истеҳсолӣ ба нақша гирифта шудааст. Инчунин мо ба нақша гирифтем, ки дар ҷамоату шаҳракҳо сохтмони толори варзишӣ, майдончаи варзишӣ, муассисаи томактабӣ сохтмонашро оғоз намоем. дар шаҳри Конибодон баҳри солимии ҷомеа дар баробари муассисаҳои тандурустии фаъол дар соли сипарӣ гашта марказҳо ва бунгоҳҳои нави замонавӣ дар ҷамоату деҳотҳо мавриди истифода қарор гирифтанд, ки барои расонидани кӯмаки аввалияи санитарии тиббӣ саривақтӣ мусоидат мекунад. имрӯз ба саломатии беҳдошти мардум дар шаҳри Конибодон 690 нафар кормандони дар сатҳи кӯмаки аввалии тиббӣ санитарӣ ёрии тиббӣ расонида истоданд. барои беҳтар ва пурзӯртар сифатнок ёрии тиббӣ расонидан имрӯз кормандон пурра ба гардишҳои хонагӣ дар бар гирифта шуда истоданд. дар ҳамаи минтақаҳо нуқтаҳои имгузаронӣ ташкил карда шуда бригадаҳои ваксинакунонӣ имрӯз амал карда истоданд. муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри Конибодон бо табибону ҳамшираҳои шафқат таъмин мебошад, ки ҳамарӯза гардиши хона ба хона ва қабули муроҷиаткунандагонро дар утоқҳои корӣ муассисаҳои тандурустӣ гузаронида аз паи таъйиноту табобати беморон мебошанд. Ба гуфти роҳбари кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри Конибодон барои пешгирии норасоии кадрҳо дар соҳаи тандурустии шаҳр бо хатмкунандагони донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино мулоқот баргузор намуданд, ки баъди хатм кардани донишгоҳи мазкур метавонанд барои пайдо кардани ҷойи корӣ дар соҳа муроҷиат намоянд. дар давоми соли 2021 мо 10 нафар табибони ҷавонро низ ба кор қабул кардем. имрӯз онҳо балака омодаи кор ҳастанд, ба мардум хизмат расонда истоданд. дар баъзи кӯмаки аввалии тиббии санитарӣ як шӯъбаи баъди дипломӣ барои омӯзондани кормандони соҳаи тибби дар соҳаи КАЦ, ин табибони оилавӣ ва парасторони оилавӣ ташкил карда шудааст. дар ҳамин ҷо курсҳои такмили ихтисос мегузаранд ва барои баландбардоштаи дараҷанокӣ ва тахассуси худашон корбарӣ шуда рафта истодааст. бемории коронавирус, ки таи соли охир ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, барои пешгирӣ ва табобати ин ва дигар намуди бемориҳои суръатии мавсимӣ дар шаҳри Конибодон мутахассисони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ шаҳр дар якҷоягӣ бо табибони кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ дар ин самт корбариро пурзур намуда, кормандонашон бо аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. аҳолии шаҳри Конибодон 215,526 нафарро ташкил медиҳад. аз он гурӯҳи мақсадноке, ки аз 18 боло бояд аз ваксинатсия ёки эмгузаронӣ гузаронанд, 147,207 нафарро ташкил медиҳанд. айни ҳол мо 70,274 нафарро эмгузаронӣ кардагием, ки ин фоизи 47,3% ташкил медиҳад. оиди ин бардоштани фоизи эмгузаронӣ ҳамаи корҳои сифатнок сари вақт ба анҷом мерасонем, назорат бурда истодаем.
айни замон корбарӣ дар самти пешгирию табобати бемории коронавирус ва дигар бемориҳои мавсимӣ дар ҳама ҷамъияту деҳотҳои шаҳри Конибодом, марказҳои савдо, ҷойҳои серу одам, ошхонаву бозорҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ пешгирикунанда идома дорад. Маркази назорати давлатии санитария, эпидемиологӣ ва муассисаҳои тандурустии шаҳри Конибодом барои гузарондани таҳлилҳои гуногун дорои озмоишгоҳи махсус мебошанд ва бо лавозимоти таҳлилӣ таъминанд. таъминоти ваксинаям бояи якуму дуюм дар захира дорем. ягон танқиси мушкилӣ доир ба ваксина нест. илтиҳоби шуш, дигар бемориҳое ки ковид монанд ҳастанд, мо зери назорат мебарем, муоинаи эпидемиологӣ мегузаронем, алоқамандошона муайян мекунем. хулосаҳои духтурои дигар давлатҳоям, хулосаҳои духтурои худомо, ягона роҳи пешгирии ҳамин беморӣ ин ваксина аст.